дар толори маҷлисҳои саридораи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик маҷлиси умумии корхона оид ба ҷанбаси 9 моҳаи фаъолияти корхона дар соли ҷорӣ оид ба шарҳу тавзеҳи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо ва таҷлили рӯзи забони давлатӣ баргузор шуд. сараввал сардори шӯъбаи банақшагирии истеҳсолот Маҳмарасул Фармонов оид ба ҷанбаси фаъолияти 9 моҳаи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик суханронӣ намуд. баъдан директори идоракунандаи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Абдураҳмон Ҳомидзода оид ба масъалаҳои дуюм баромад намуда қайд намуд ки санаи 11 августи соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз ҳуқуқи ташаббуси қонунгузории худ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон лоиҳаҳои якқатор қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистонро ки дар меҳвари он лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошт барои баррасӣ пешниҳод намуданд. дар ноҳияи якқатор меъёрҳои наве пешниҳод гардиданд ки онҳо барои ҳимояи манфиатҳои аҳолӣ пешгирии хароҷоти барзиёд боло бурдани сатҳи зиндагии шаҳрвандон равона карда шудааст. бо риояи тартиби муқаррар карда шуда ва бо иштироки комиссияи доимӣ маҳаллӣ хатназури хайриявии писарони бепарасткор ва аз оилаҳои камбизадро баргузор намояд. вобаста ба тӯи домнодии арӯсӣ дар баробари дигар маъракаҳои манъшуда гузарондани маъракаҳои нон шиканон, модар қалбон, падар қалбон, чодар канон, муборакбодӣ, шаҳтоз ин роҳбандӣ манъ карда мешавад. инчунин падару модари домноду арӯс ва ё шахсони онҳоро ивазкунанда бо маслиҳати тарафайн метавонанд ба ҷойҳои додани оши тӯи маблағҳои онро ҷиҳати беҳтар гардони шароити зиндагии навхонадорон сарф намоянд. директори идоракунандаи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик иброз дошт ки ҳамаи ин чорабиниҳо ба мақсади сарф намудани маблағҳои хонавода ва пешгирӣ намудани пастшавии сатҳи зиндагии мардум мебошад. сипас раиси кумитаи иҷроияи ибтидоии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик Юсуф Талабов оид ба тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон суханронӣ намуд. барои идора намудани воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ ҷазо ваъда карда шуд. барои ин кирдор ҷарима ба андозаи 300 нишондиҳанда барои ҳисобҳо яъне 15000 сомонӣ ё ҳабси маъмурӣ ба муддати 15 шабоназ бо маҳрум намудан аз худ идораи воситаҳои нақлиёт ба муддати 5 сол таъин карда мешавад. ҷавобгарӣ барои беҳуқуқи ронандагии идора намудани воситаҳои нақлиёт низ вуҷуд карда шуд. андозаи ҷарима чунки пеш аз ин номи 150 буд, акнун то 12500 сомонӣ зиёд карда шуд. дар рафтин ҷамъомад ёвори директори идоракунандаи сардори шӯъбаи маъмурии корхона Рустам Холов оид ба рӯзи забони давлатӣ сухан ронда қайд намуд ки аз иҷлосияи даҳуми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ки қонуни забонро қабул кард рӯзи забонро эълон дошт беш аз 28 сол сипарӣ гардид. ин рӯз барои мардуми кишвари соҳибистиқлоли мо аз ҷумла кормандони меҳнатқарину сарбаланди корхонаи азамати алюминбарорӣ рӯзи муборак ва таърихӣ ба шумор меравад. албатта забони тоҷикӣ забоне аз корҳои давлатдорӣ ва сиёсӣ ва ҳизбӣ барқарор шуда буд. дар замони истиқлолият мавқеи умумимиллию давлатии худро устувор намуда барои рушду камолоти минбаъдаи он шароити мусоид фароҳам овард. дар маҷлиси ҷанбастаи 9 моҳаи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик якчанд масъалаҳои дигар баррасӣ шуд ва бо ҳамин ба кори худ ҳуснӣ анҷом бахшид. Собирҷон Саидов, Дилмурод Шарипов, Шаҳри Турсунзода, Ҷаҳоннамо.